бо баъзеҳоша мегӯяд ки агар натисума мақсад ба ягон блогерро мегирем, мегӯяд ман фалон кардагим блогерта любой ҷуда сурат марбути айдас ҳичи намеояд. Ӯ блогери видео мекунад, фалонош мекунад. 7-8 рӯз ин модар мегӯяд нони хӯрдан надорам. Модар мегӯяд нони хӯрдан надорам, ай ёқи падар боша фарқ надорад. Модар ай квартира сир кардаги, падаре ки тамоми мардум модара ҳомиладор кардаги, модара 50,000 шагирдаги, модара 70,000 шагирдаги, бо модара задаги сар даша при хун када суратош ҳастай. Се бародари дигара мошинша гирифтаги диздаги фурӯхтаги. Ҳама ин мебурояд иншаллоҳ. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародари азиз, иншаллоҳ ки хуб ҳастед. Худованд ҳар киҷое ки бошед дар тамоми дунё, фарзанд дар Россия, дар Америка, дар киҷое ҳастед, худованд ҳамавақт хуб бошед. Аввали аввал хоҳиш бародари азиз, ҳамин видео якта лайк монем, падилис накунед. Видео беҳад муҳим аст бародари азиз. Масъалаи ана ҳамун нафарое ки имрӯз хоҳароеро, модароро, бародароро фреб мекунанд, ҷои кор гуфтаву ана мебаранд, ба дигар раҳо фребшон мекунанд. Именно ҳамин видео барои ҳамои бо баъзеҳоша мегӯяд ки агар натисума мақсад ба ягон блогерро мегирем, мегӯяд ман фалон кардагим блогерта любой ҷуда сурат марбути айдас ҳичи намеояд. Ӯ блогери видео мекунад, фалонош мекунад. Гуфтаги ина ма наметавонӣ фалон кардӣ, ина ма, инам номерои ма. Ман суратра мебурорам, ту биё ку мара фалон кӣ. Ман ин гапа ба гапи калон мегӯм. Ту вақте модари хоҳари тоҷика фреб мекунӣ, мусалмона фреб мекунӣ, ман суратитра мебурорам. Ай спас, ман суратитра мебурорам. Ту мара тамошо кардӣ, ҳамин кори мошенники ҳаром кардӣ, ман суратитра мебурорам. Бо дар любой ҷо, қатъи дар любой ҷо вом мехӯрам. Дар любой территория Россия бугӯ, бо дар кӯча қатъи вом мехӯрам. Бадбахти ҳаром. Рости гап чандин рӯз шид, ҳамин модаро бисёр занг мезананд, ай чанд тараф бисёр занг мезананд. Рости хонада гуфтам, рости нашид видео, ам тайдон фуромадам, гуфтам як видео кунам дар бораи ҳамин модароро бурдагиам фреб кардагиам, модароро хоҳаро бурдагиам фреб кардам, бародари хидмона пастава кардагиам. Як чи охири вақто бовар ки дар ин миллати тоҷик ма дидестам, киҷойда як кидата мера ахираш тоҷикай. Фалон каҷа мера мекоби ахираш тоҷик пула гирифтагиай, бригадирай, прара ба ягон чиай гирифтагиай. Бо як чиз мегӯям, раҳмат ба падара ҳамун модаре ки ана ҳамин хел коро хизмати халқ да мекуна, ҷои кор мекова, 100% пула метиян. Ҳамин раҳмат ба падару модари ана ҳамин инсонҳо. Не ки бо мегӯм мошенникоед ки ана испас любой зотед ки ҳамин одамеро фреб кардагиан, ина ҳамин номерои WhatsApp-и моҳай. Суратоша, доказатоша досконал напартен, намин полный общий партен. Ай испас любой ча видео мекунам, пуст бибинан, шармандагиша худаш бибина. Бовар ки уже модаро ку герия мекунам. Бовар ки 7-8 рӯз ин модар мегӯяд нони хӯрдан надорам. Модар мегӯяд нони хӯрдан надорам, ай ёқи падар боша фарқ надорад. Модар ай квартира сир кардагиан, тоҷики химон бо сираш мекунад, ки сираш мекунад. Хай урам фаҳмидан дар кор ки пули квартира бояд битавам ахири моҳ. Мақсад барои ҳамин хотире хостам як навор кунам. Бадбахтоед ки ҳамин кора заниматся мекунед, фреб мекунед, именно модару хоҳароро, бародароро фреб мекунед. Бо мегӯм кадомита фреб кардагиан, ҳамин маълумоти пурра қадди доказатош қадди дар ин WhatsApp ма рӯй кунед. Аяла ҳамаша видео мекунам. Ай спас бас падагис бовар ки имрӯз занг мезанам, модар гирия мекунад фақат. Бас падагис шармандагари химон тоҷик химона фреб кунем. Субҳаналлоҳ, ман намедонам ин марди мода чӣ дарсе чӣ кадай. бародари азиз, боз ҳам мегӯмтон ки боз ҳам мегӯм, ҳар киҷое ҳастен, дар ҳар инсон бовар накунед. Мошенник ҳози дар чиво дар ҳамин именно Россия бисёр шудагие ки ҳамин қадар мардума фреб карданд. хоҳиш мекунам дар ҳар як паст, дар ҳар бисёриё именно мо авиакаса кор мекунам, дар бисёр ҷо ай группаи Telegram, ай WhatsApp, ай ман ягон группаро паст дадан нестам. Не ки именно ҳамин авиакаса дар группаҳо мегӯям, мегирем, надидем, намешиносем, мерем, билет нестай. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам, намегӯм ки билет ин авиакасаи мо астай, ай мо бигирен, ай ҷоҳои боварӣ бигӣ, ай ҷое ки дилат мехоҳ ҳамун ҷо бигӣ. бародари азиз, ки ҷое ки дилат мехоҳ ба боварӣ ҳамун ҷо бигӣ. Илтимос, ай ҳар ҷо ки намедонен, намешиносеншон нагирен. хоҳиш мекунам бародари азиз. баъд бародари азиз, як чиз дигар мегӯм, иншаллоҳ пага навори видео мебурояд, як оқи падаре ки тамоми мардум модара ҳомиладор кардагиай, модара 50,000 шагирдаги, модара 70,000 шагирдаги, бо модара задаги сар даша при хун када суратош ҳастай. се бародари дигара мошинша гирифтаги диздаги фурӯхтаги. Ҳама ин мебурояд иншаллоҳ пага.
аз ҳаматон хоҳиш мекунам бародари азиз ба хотири пешравии канал як та лайк просто мо бародарҷон ҳамин канал чанд қабат маҳкам кардагӣ бародарҷон нав гӯш кардагӣ ба ҳамин хотири ютуб мегӯяд ки видео барои пешравӣ фақат бояд лайк бисоша ки бо топ да буғалтӣ ба ҳамин хотир бародари азиз хоҳарои азиз чӣ қадар минут лайк монем поделитса кунен иншоалло ки мо дар хизматем бо мегум касе ки билетҳои самолёт ба тамоми дунё ин ҳаминҷа занг бизанед ва касе ки реклама дар кораи любой реклама ки ба боварӣ боша ин ҳамин номери мада занг бизанед иншоалло ки дар хизмат ҳастем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша ҳар куҷо ҳастед худованд нигаҳбонтон боша бо мегумтон ки имрӯз чӣ гапе мешава тоҷик тоҷика мекуша тоҷик тоҷика паставам мекунад тоҷик тоҷика фреб мекунад бовар ки чӣ киштори чӣ мурдаи марги мурдаи рӯй мекунам 70% тоҷик тоҷика киштагиай. аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.